салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Дастаи Каталонии шаби гузашта бузии худро дар даври дуюми Ла Лигаи Испания доир намуд. Барселона дар хонаи худ Атлетик Билбаоро қабул намуд ки аз зумраи дастаҳои қавии чемпионат ба ҳисоб меравад. Мутаассифона нилнориҳо натавонистанд дар ин бозӣ ҳам Дани Олморо ба қайд гиранд ва ӯ бозиро ҳамчун мухлис тамошо намуд. Новобаста ба ин ҳам Барселона бо бозии футболбозони ҷавони худ тавонист холҳои заруриро ба даст орад ва имрӯз шарҳи онро васеътар манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шавед ва то охир моро ҳамроҳ бошед. дӯстон, бозиҳои топ чемпионатҳои аврупоӣ бо ҷӯшу хуруш идома дорад. Камбек, голҳои зебо ва натиҷаҳои ғайричашмдош талакаи манзури мухлисон шуда истодаанд. шумо метавонед тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. онҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. пеш аз оғози бозӣ бо Атлетик хабари тарки даста кардани Витор Роке аз ҷониби манбаъҳои бо эътимод ба нашр баромад. Бозингари бо маҳорати ҷавон Витор Роке шартнома бо Бетис мебандад. ин иқдом марҳилаи нави касбии Рокеро нишон медиҳад ва гузариши ӯ дар 24 соати оянда расман тасдиқ мешавад. тафсилоти созишнома дертар эълон карда мешавад, аммо чӣ хеле маълум аст, иҷора шартҳои ҷолиберо дар бар мегирад ки метавонад ба даста ва лига таъсири назаррас расонад. бо омадани Роке ба Бетис клуб на танҳо бозингари дорои малакаҳои барҷастаи техникӣ, балки шахсеро низ ба даст меорад ки омода аст ба бозӣ равшанӣ ва ҳавас илова кунад. Витор Роке на танҳо номи нав дар арсаи футбол, балки рамзи умед ва орзуи дастовардҳои баланд аст. мутаассифона ин ҳама сифатҳоро дар Барселона касе кӯмакаш накард ки ба намоиш гузорад. бар Роке дар оянда барор хоҳонем. Барселона дар оғози мавсим тақвими душвор дорад, аммо дастаи Ханс Дитер Фликт ду маротиба пайдарпай пирӯз шуда истодааст. пас аз Валенсия нилнориҳо бо ҳисоби 2-1 Атлетик Билбаоро низ мағлуб карданд. баксҳо бо нилнориҳо дар Манжуик ба ҳам омаданд ва аз ҳайати меҳмонон Нико Уильямс ҳамчун ситора буд ва асосан ҳамлаҳои дастаи Эрнесто Валверде маҳз аз канори ӯ мегузоштанд. аммо мизбонон афзалтар ба назар расиданд ва дар дақиқаи 24 онҳо ҳисобро кушоданд. Алекс Падилья тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кардан мехост ки Ламин Ямал бо зарбаи тобнокаш ва расиши кӯчаки тӯб ба Иниго Лекуе вориди дарвозаи рақиб намуд. пас аз он ҳолат Роберт Левандовски метавонист якчанд маротиба ҳисобро калонтар кунад, вале зарбаҳои ӯ ба тири дарвоза мерасиду дарвозабон ҳам баъзан вақт ҳунари воло нишон медод. Атлетик пеш аз танаффус тавозунро тавонист ки барқарор кунад. Пау Кубарси дар ҷаримагоҳ Алекс Беренгерро аз пои афтонид ва Оян Сансет ҷаримаи 11 метраро бехато иҷро намуд. пас аз танаффус бошад Барселона ҷиддан даст ба кор шуд, аммо Левандовскиро ҳамоно нокомиҳо таъқиб мекарданд. вай боз ба чорчӯбаи дарвоза зарба зад ва ба назар шоми Левандовски набудааст. бо вуҷуди инам ҳамлагари полшагӣ пас аз муддате тавонист ки ба мақсади худ расад. 15 дақиқа пеш аз охири вақти дидор, пас аз зарбаи Педри, Левандовски ба дарвозаи холӣ тӯбро ворид кард. дар боқимондаи вақти дидор Атлетик имконияти хатарноке барои мусовӣ кардан надошт. Барселона пирӯзии сазоворе ба даст овард ва дар чемпионат бехато роҳашро давом медиҳад. каталониҳо танҳо аз ҳисоби тафовути тӯбҳои задашуда аз Селта қафо монда дар ҷои дуюми ҷадвали Ла Лига ҷойгир шудаанд. барои мо мувозинати байни ҳамла ва мудофиа муҳим аст. физиотерапевтҳо бо Педри кори афсонавӣ кардаанд. имрӯз ӯ ба мо бисёр кӯмак кард. ман ба Даста гуфтам ки мо бояд чизеро қабул кунем ки тағйир дода наметавонем. Даста хело хуб кор мекунад. диққати худро ба он равона мекунем ки мо худамон чӣ кор карда метавонем. имрӯз мо мехостем ки 3 хол ба даст орем ва онҳоро ба даст овардем. имрӯз бозии мо хуб буд. дар ҳар бозӣ мо мехоҳем такмил ёбем. Дастаи мо фазои хуб дорад. ҳамеша фишор вуҷуд дорад. бозингарон идеяеро қабул карданд ки мо мехоҳем бо он бозӣ кунем. ҳафтаи оянда мо 2 бозӣ дорем. биёед мебинем ки футболбозон ба ротатсия чӣ гуна муносибат мекунанд. мухлисони Барселонаро бо ин ғалабаи зебо табрик мекунем. ҳатман дар канали мо обуна шавед ва аз навгониҳои дастаи Каталонӣ сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.